Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Баракаллоҳу фикум, ҷазакаллоҳу хайр. Акҳои ҷони ширин, додаракҳои мушфиқу меҳрубон, мардуми муҳоҷир, мардуми мусофир, касое ки садои моро мешунавӣ, хоҳ аз тоифаи зан боше, хоҳ аз тоифаи мард, хоҳ дар синну сол бузург, хоҳ кӯчак, умедворем, ки якояки шумо тансаҳат, хонаободу сарбаланд бошед. Дуогӯ ҳастем, ки аслу кама ғаму дарда набинед. Амин, амин, я роббӣ. Бачаҳои ҷони ширин, ҳамин сурате, ки дар болои экран ай, ҳамин додараки мо ай ноҳияи Панҷ, ай ҷамоати Озодагон, ай қишлоқи Янги Ғайрат, Ҳакимзода Аҳмад Мирзо. Хуб, дӯстон, ассалому алайкум. Як боргар чӣ хеле бародар гуфтааст, то охира гӯш кунед. Рӯзи 21-ми май бародар аз Тоҷикистон ба воситаи Беларусия ба аэропорт парвоз мекунад. Дар он аэропорт мега: «Ман фуромадам дар Беларусия», аз ҳамонҷо бедарак мешавад. Ба хотири Худо хоҳиш мекунам, ҳамин навора, ҳамун лайки, комментариҳои нағзи худтона бимонед, бинависед, то ҳамин бародар мақсад биёем. Сабаби ҳамун лайк, комментарии шумо навори мо паҳн мешавад, тамом. Яъне фарзанд гум кардан ин хела дарди сахта. Хоҳиш мекунам, ҳамин навора паҳн кунед ва то охира гӯш кунед, ин додар ё ака дар масъалаи ҳамин бародар чӣ мегӯяд. Бача дар куҷое бошед, ба аҳли байта дастрошна занг бизан, ки тамоми аҳли байти дар ташвишанд. Аллоҳ нигаҳдор. 10 рӯз пеш ҳамин додараки мо сафар дошт ба кишвари Россия через Беларусия. Дар ҳамун фурудгоҳи Беларусия поён шудан, занг зад, ки инаки исмша ба мошин Россия мерем. То ҳамин рӯза дига ҳамин додари мо ягон хати хабаре нест. Илтимос, касе ки ҳамин додари мо ягон хати хабаре дошта боша, ба ҳамин рақамҳои болои экран, илтимос, занг бизанед. Ва ай ҳамаи шумо хоҳиш, эҳтиромона илтимос, ҳамин навора ба дигарон низ нашр кунем. Аз ноумедиҳо басе умед аст, поёни шаби сиёҳ сафед аст. Боқӣ тансаҳат, хонободу сарбаланд бошед.